салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дар ин шаби бузурги рамазонӣ дар хонаи Аллоҳ қарор дорем ва намози таровеҳро хондем ва интизори намози қиёмуллайл ҳастем. намози қиёмуллайл аз соати 1 шаб сар мешавад то 3 шаб. худоё, медонам ки дар ин шабҳои бузург тамоми малоикаҳо, фариштаҳо дар ин ҷои муқаддасанд, дар ин сарзамини муқаддас ба замин фурӯ омадаанд. ва дасти дуо мебардорам. аллоҳи меҳрубонам, худоё, гуноҳҳои мо бандаҳоятро авф бикун. худои меҳрубон, тинҷию оромиро дар рӯи дунё ҳукм фармо бинамо. илоҳо омин. ҳар нафаре ки аз ман дуо талаб карданд, дӯстон, ҳамсабақон, ҳамсояҳо, хешу табор ва нафароне ки дар ин хонаи Аллоҳ бо ман қарор доранд, дасти дуо мебардорам. аввал ин ки имони ҳамаи моро Аллоҳи меҳрубон мустаҳкам гардонад. илоҳо омин. худовандо, мушкили ҳамаи моро осон бигардонад. илоҳо омин. худовандо, ҳар орзуе ки дорем ба орзуву ҳавас моро бирасонад. илоҳо омин. худовандо, бахтталабҳоро бахт биде, беморонро шифо биде. парвардигор, қарздорҳоро мушкилшонро осон бигардон. аллоҳ бефарзандҳоро фарзанд биде. парвардигори азизам, илоҳо омин. худоё, худованди якав ягона, касе орзуи ин ҷои муқаддасро дорад, ба орзуву ҳавасаш бирасон. илоҳо омин. парвардигоро, дар дили мусалмонҳо имони мустаҳкамро ҷой биде, меҳру муҳаббатро ҷой биде, якдигар фаҳмиро ҷой биде. илоҳо омин. раббил оламин. худои меҳрубонам, аллоҳи ягонаам, ҷусту бузурге надорем. худовандо, гуноҳҳои моро авф бикун. ҳар хатое кардем, ҳар қазое кардем дар намоз, дар рӯза, дар ҳаҷ. парвардигор, гуноҳҳои моро авф бикун. худоё, худовандо, парвардигоро, мушкили кулли бандаҳои мусулмонҳои рӯи дунёро осон бигардон. парвардигорам, илоҳо омин. раббул оламин. аллоҳи ягонаам, ҷусту бузурге надорам, фақат такя ба ту дорам. ҳар ҷо ки бошем, дар паноҳат моро нигаҳдор бош. худои меҳрубонам, шабу рӯз бо ёди туем. худои меҳрубон, аллоҳи ягона, дар паноҳат моро, аҳли хонаводаи моро нигаҳдор бош, мададгор бош. илоҳо омин. раббул оламин.